Бадахшон бо табиати шигифтангез, нишонаҳои тамаддуни бостонӣ ва мардуми бо фарҳангу соҳибҳунар, ки дар ҳар ноҳия бо рангорангии ҷаззобу нотакрор ба ҷилва меояд, ҳамагонро ҷалби ин диёри нозанин мекунад. Сафар дар оғӯши кӯҳистони Бадахшон як асрор дорад. Онро нафаре, ки ба ин ҷо ташриф меорад, ба хубӣ эҳсос мекунад. Агарчанде 15-16 соат савори мошин ба як гӯшаи дурдасти кишвар сафар кардан андаке душворӣ дошта бошад ҳам, аммо ҳаловати ин ҳама зебогиҳои табиати тиллохез, кӯҳҳои сарбафалак, обҳои мусаффо ва чашмаҳои гарму сард хастагиву душвориро равон равон рафт месозанд. Он обҳои шаффофу ширин ва давобахше, ки аз дилу синаи кӯҳҳо метарованд, гӯё иродаи аз макони худ рафтанро надоранд. Акси офтоб дар мавҷҳои хурӯшону бо суръати ин обҳои шифобахш ба чашм зада, дар дил меҳри дигареро ҷо мекунаду тамоми ҳашамату бузургии онро нишон медиҳад. Як гапи рӯсо меке: больше снегу, больше хлеб. Ай мо ҳамин хелай. Дар ҷои мо барф бисёртар шавад, агар бо нон бисёртар мешавад, чунки ҳамин барф меборад, об мешаваду ях мекунаду баъд мана заминҳо бо об. Агар барф наборад, об кам мешавад. Ай мо ҳамин хел. Бинобар ин барф барои мо зарур аст. Воқеан, роҳи Бадахшон афсункор будани табиатро ба ташрифкунандагон собит месозад. Дарахтони сабзу қадафрохта, полезҳои тиллоранг ва даҳҳо ҷузъиёти деҳотӣ, чун дар ин ҷо навори филме ба чашм мерасад. То расидан ба ин гӯшаи дурдасти кишвар қадқади роҳ деҳаҳои зиёд ба назар мерасиданд. Мардум ҳама аз пайи ташвишҳои рӯзгор буданд ва ин далели он аст, ки фазои кишварро оромӣ ва сулҳу субот ҳамеша ҳукмфармост. Хайрият, ки дар республикаи мо сулҳу осоиш ана ҷойгир карда шудааст. Мана мардумо осоишон зиндагӣ мекунанд. Ана ҳамин аз ҳама нағзтар, ҳамин орому тинҷӣ барои мардумам пеш аз ҳама ҳамин лозим аст. Роҳҳоя бисёр нағз кардааст. Ман 2 сол нарафтам шаҳр, пойтахт нарафтам. Хай, бисёр роҳҳоя шурӯъ кардагӣ, аз он ҷумла ҳамин роҳи Кӯлоб Хоро бисёр роҳи хушрӯй, ки Шӯробод мебиёй, ҳамин хел роҳ нағзай, ростии гап. Иттифоқӣ, оромӣ, хушбахтӣ, ҳама аз ҳама беҳтарам иттифоқӣ. Чунон хушрӯй, ки ҳеҷ ба ҳамдигар ҳама ёрӣ расони якдигар ҳастанд, даст ба даст мегиранду кор мекунанд. Агар мо дар 27 соли истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба назар гирем, мо чун зодаи худамон ҷавони зодаи даврони истиқлол ҳастем, бисёр муваффақиятҳо ба даст овардаем. Ин ҳамеша дастгириҳои хирадмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст, ки ҷавононро дар пешаи худ ҷавононро ҳамчун ояндаи миллат роҳнамун сохта, мо инро шиори худ гуфта, барои пешбурди ҷомеаи имрӯз ҳарчи бештару бештар талош намуда истодаем. Сафари тақрибан якрӯзаи мо дар ноҳияи Рӯшон аз деҳаи Шидз, ки калиди дарвозаи минтақа манидод мегардад, оғоз гардид. Дар ин деҳа қарор доштему як рӯзи бо сафои кӯҳистон хеле роҳатафзо буд. Шидз ин калиди дарвозаи Бадахшон мегӯянд, чунки агар имрӯз ҳамин ҳавопаймоҳоро гирем, аз тарафи Душанбе мебиёянд, ҳамин ҷо як зина поин мефурованд. Дар болои ҳамин аз осмони деҳаи Шидз як зина поён мефурованд ва баъд тарафи Хоруғ ҳаракат мекунанд. Худи маънои калимаи Рӯшон гӯрем, агар Рӯшон, Рӯшон аз калимаи рух гирифта шуда, рух гирифта шуда, маънош рух мо рӯшанӣ мегӯем. Ҳоло мегӯем, ки субҳе ки медамад, мо мегӯем рух зуд. Ба забони рӯшонӣ мегӯем рух зуд, яъне ки рӯшонӣ баромад, равшанӣ баромад. Рух маънои калима рӯшанӣ аст. Бо бошандагони деҳаи Шидзи ноҳияи Рӯшон, бо расму таҳомули мардум, хӯрокҳои миллӣ ва фарҳангу санъати хонасозиву ороишот аз наздик шинос гардидем. Диққати нахустини моро маҳз тарҳу дизайни хонаҳои бадахшонӣ, ки аз қадимулайём мардуми ин манотиқ дар чунин хонаҳо зиндагӣ мекунанд, бештар ҷалб кард ва атрофи ин бо сокини деҳа Сабзалӣ Маҳмадсолеев ҳамсӯҳбат шудем. Чаҳор тирчӯби дароз аст, ки ин рамзи чаҳор عناصر аст: бод, хок, об, оташ. Яъне тирчӯби якум, тирчӯби дуввум ва тирчӯби сеюми дароз ва тирчӯби чорум. Ва аз тарафи ардбон, яъне оташдон, дард шудан ҳафт тирчӯби дароз. Ин мансуб аст ба ҳафт сайёра, яъне офтоб, моҳ, зуҳал, аторун, мурих дард шудааст. Ва поинтар, яъне аз инҳо, дар синҷи аввал ин олами худовандӣ, яъне олами инсон, дар синҷи дуввум ин олами ҳайвонот аст ва дар синҷи сеюм ин олами паррандагон аст ва дар синҷи чорум ин олами наботот аст ва олами ҳайвонот ва олами моҳиён. Яъне он чи Худо офарид дар берун аз хона, аммаи офариниши худовандӣ ворид шудаанд дар хонаи бадахшонӣ. Дар хонаи бадахшонӣ гӯем, ки нақстарин аст, чунки вай ҳавои тоза дорад. Мана равзан мекунем, хонаи охирин равзан дорад. Ба воситаи ҳамун равзан, ҳамин ҳавои гандае, ки дар хона аст, ба воситаи ҳамун равзан баромада меравад. Ҳавои вай тоза аст. Барои ҳамин мо ҳамин хонаҳо ба фахр мекунем, ки ҳамин хелхона дорем. Ин аз насл ба насл то ба имрӯз ба мо боқӣ гузоштанд. Яъне ҳастанд ба замон, тараққиёти замон, баъзеҳои хонаи бадахшониро ба тарзи қадим ороста мекунанд, вале баъзеҳо ҳастанд, яъне сутунҳо, яъне як сутуне, ки сутуни дароз аст ва ҳамин сутуни дарозро мепартоянд, яъне ба замона мутобиқ мекунанд хонаи бадахшонӣ. Бояд гуфт, ки хонаҳо гарчанде ба таври оддӣ сохта шуда бошанд ҳам, аммо фалсафаи бою ғаниро дороянд. Пажӯҳишгарон санаи пайдоиши хонаҳои бадахшониро ба аҳди шоҳ Ҷамшед рабт медиҳанд. Хонаҳои миллии бадахшонӣ на танҳо беҳтарин шароит барои зиндагӣ дар сахтиҳои кӯҳистон аст, балки як хазинаи ғании фарҳангу маданияти қадимаи ин минтақаро инъикос мекунад. Солҳои пеш, чунки арар кам доштем, арар кам доштем, мардуми мо аз чӯби чормағз, аз чӯби тут ва аз чӯби зардолу истифода мебурданд. Фақат як сутун, ин рамзи Биби Фотимаи Зуро аст, ки аз дарахти мевадор онро тайёр мекарданд, чунки аз насли инсон аз зан пайдо мешавад. Ҳар як хоҷагӣ меҳмонхонаи худро дорад, лекин фарз кардем, ки оилаҳое, ки дар ҳамон хона зиндагӣ мекунанд, мана ҳамунҷа хай Печка дорем, хоб кумур мехарем. Гарм нормально, ҳамин 15-20 градус гармӣ ҳар сол аст дар хона. Бисёр нағз, ҳавои нағз дорад. Ин хонаҳо аз чӯб, лой ва санг сохта шуданд, чун боми хонаҳо ба 5 сутун такя мекунанд ва ин сутунҳо дар болои синҷҳо меистанд. Болои сутунҳо боз 2 чӯбҳи ҳаҷман калон бо нақшу нигори миллӣ ҷой дода шудаанд, ки яке аз онҳо рамзи ҳаёти ҷисмонӣ ва дигари нишона аз рӯҳ мебошад. Ҳастанд дар якчанд хонаи дигар дар ҳамин қишлоқи мо, ки аз 100 сол мумкин ё аз 200-300 сол зиёд умр дидаанд. То ҳанӯзам ҳамон хонаҳо фарсуда шудагианд. Дар солҳои пеш ҳамин ҷо оташдон мегӯем, оташдон доштем, барои он ки дар ҳамин ҷо ҳезум кам буд, ангишт ба тарафҳои мо кам меомад, ворид намешуд. Оташ ҳамин ҷо меандохтем, нон мепухтем, хуроҷот тайёр мекардем. Ҳамин чӯбҳоро аз қадимулайём дуд мезаданд. Дуд мезананд, барои он ки инро дуд мезананд, чунки имрӯз краска аст, ранг аст. Аммо аз қадимулайём ҳамин дуд қатъи ҳамин чӯбҳоро дуд мезаданд, ки ҳаминҳоро кирм нахӯранд, сӯрох накунанд. Мардуми ин манотиқ зимни ороиши хонаву либос бештар аз рангҳои сурх, сафед ва сабз истифода мебаранд, ки ин ҳама рамзи равшаниву тозагӣ ва поктинатӣ маҳсуб мегардад. Ранги сиёҳро дар ороишот ва истифодаи сару либос мансуб намедонанд. Инсонҳо фақат 2 ранг доштанд, яке сафед ва дигаре мисли бур. Аммо барои покию поквиҷдонӣ ва озодандешӣ бештар мардуми мо ранги сафедро истифода мебаранд ва ранги сурх, чунки мардуми мо дар якҷоягӣ зиндагӣ мекарданд, чунки дар байнашон як меҳру муҳаббат, вафодорӣ, якдилӣ ва якзабонӣ мебуд, ранги сурхро истифода мебурданд. Ва баъзе вақтҳо ранги сабз, яъне ранги сабз аз он ҷумла ин табиати сабзе ки Парвардигор ба инсон инъом кардааст, чунки ҳама ризқ рӯзии мо аз ранги сабзии табиати худовандӣ аст, ки мо имрӯз дар хонаҳои бадахшонӣ ранги сабзро истифода мебарем. Таври аён шуд, дар худи ҳамин деҳаи кӯчаки бо номи Шед 3 ёдгории таърихӣ вуҷуд дорад. Яке қалъаи Маҳаммадсолеҳ, дигари Кӯҳнақалъа ва севумин қалъаи Девлоқ маҳсуб мегардад, ки то ҳанӯз нигоҳ дошта мешаванду мардум аз онҳо бо ифтихор ҳифз мекунанд. Мана рое ки мо ҳозир қатъи вай омадем, ана рои вай ҳамин ҷо баромаданд мардумо. Қалъаро барои он сохт, ки дар ин ҷо мана дидед хонаҳои истиқоматиам дар ҳамин ҷо хонаҳои майда майда сохтааст, барои оне ки мардумҳои пештар, мардумҳои афғон инҷо омаданд. Мана онҳоро чӣ кард? Мардумо барои пинҳон кардан шабона омаданд дар ҳамин қалъа истиқомат карданд. Барои худро аз душман нигоҳ доштан дар ҳамин ҷо шабона истиқомат карданд ва шаб барои оне ки онҳоро назананд, мана аз поён рафта об барои худ оварданд. Мо ба қалъаи Муҳаммадсолеҳ ташриф овардем, ки дар яке аз мавзеъҳои зебою баландкӯҳ миёни харсангҳо сохта шудааст. Як қисмати деворҳо бо навиштаҷот ва тасвирҳои махсус чун рамзи шикорчӣ, асп, гавазн, шамшер ва ғайра оро ёфта буд, ки аз кашидани ин тасвирҳо ҳатто мардуми маҳал ёд надоранд. Аз ин рӯ хулоса баровардан мумкин аст, ки қалъаи мазкур таърихи тӯлонӣ дорад. Аз ҳамин ҷо менамояд чона қалъа. Ҳам ҳамин хел хеле ки ҳамин қалъа буд, бисёри одамо инҷо омаданд, нисфи дигар онҳо рафтанд чона қалъа ва аз ҳамин қалъа бо кӯнатар аст, барои ҳамин чона қалъа ном гирифт. Гирдогирди қалъаро боғи зебои иборат аз меваҳои лазиз ба монанди тут, зардолу, нок, амруд, себ, чормағз ва ғайра иҳота кардааст, ки мардум аз он истифода мебаранд. Ҳар яке ин дарахтони мевадиҳанда аз синаи кӯҳ ва харсангҳо баромадаанд, ки як асрори хос доранду ба назокати ин макони таърихӣ боз ҳусни дигареро зам намудаанд. Асосан чи мо амин тут ҳисоб, аз ин тут тез тайёр карда мешавад. Хай, мардумо зиндагӣ ба воситаи тут карданд пеш аз революция. Асоси зиндагии мо ба тут буд. Хай, ғалаам кориданд. Мо замино девлоқ дорем, рож дорем, ғалаам кориданд, лекин асосан ҳамин тут буд. Саросари ин талу теппаҳо пур аз гулу гиёҳҳои дармонбахш аст. Чун мавсими ҷамъоварӣ ва бастубанди ин неъмати ато намудааст, мардум кайҳо барои доруворӣ онро ғундошта хушконидаанд ва фасли сармо қисмати онро дар хӯрок ҳамчун хушбӯӣ ва табобатӣ истифода мебаранд. Аз он ҷумла дар ҳамин қишлоқи моам пудина аст, ҳар хел дарахтон, ромашка аст. Хуб, хай, газнаин дар тамом дар ҳамин қишлоқ ҳам ёфт мешаду дар ҳамин кӯҳҳо ҳар хел алафҳои шифобахш ҳастанд ва ӯя мегиранд, дар соя хушк мекунанд, баъд истифода мекунанд. Мана ромашка барои дарди дандон, боз барои ҳар хел касалиҳо истифода бурда мешавад. Хай, пудина вай чӣ хеле ки Абуалӣ ибни Сино мана чи кордамон дар даруни ҳамун ромаш пудина дастаи ҳамун корд шуд, вай шуд, об шуду баъд фаҳмид, ки касалии писараш мана ҳамин пудина будааст. Хай, аз ҳамон вақт мана мо ҳам ҳамин хел чизоя мехонем, китобоя мехонем, баъд чӣ мекунем, истифода мекунем ҳамин алафҳою гиёҳҳои шифобахш. Ҳар як таоми маҳаллии бадахшонӣ таърихи чандин ҳазорсоларо доранду суннату тарз ва усулҳои похтани ба худашон хосро дороянд. Ин таомҳои миллӣ, ки ҳамашон хусусияти шифоӣ доранд, то имрӯз омода мешаванд. Таомҳои мо аз меваҳо тайёр мешавад. Яъне тобистон мо ҷавонон ин меваҳоро ҳама ҷамъ мекунем, баъдан аз меваҳо, яъне пеш тайёр мекунем ва ҳар чӣ фоидаоварро аз меваҳо тайёр мекунем. Чунин таомҳое ҳастанд, ки аз пеш тайёр мекунем. Яъне пиштҳо чанд хел мешавад: аз донак тайёр мешавад, аз чормағз тайёр мешавад ва аз бо равған мекунем дар дарунаш. Ин пишҳо хеле фоидаовар ҳастанд. Хай, ба хӯрокҳои худи миллиам истифода мебарем, ки бо гарм бошад, моро гарм нигаҳ конанд. Масалан, мо чормағза чӣ мекунем, истифода мебарем. Дар ҷои мо чормағз доремам ва вайра бо қатъи ин тут худ чӣ мекунем, ки зимистон бо барои мо гармтар бошад. Мо занони бадахшонам баъзе таомҳои миллиро тайёр кардем. Аз он ҷумла мана ин таоми миллии мо атола ном дорад, ки инро аз зардолу, орд ва об тайёр мекунанд. Хай, ин таом барои ҳам фоида дорад, ҳам барои бисёр касалиҳо, аз он ҷумла касалии қанд, касалии зуком. Агар одам касалии зуком ба дучор шавад, гарм гарм инро мехӯранд, баъд арақ мекунанд, касалӣ тез вай мешавад, бартараф мешавад. Минтақаи Рӯшони Бадахшон макони зардолузор аст. Мардум ин меваро бештар захира мекунанд ва дар тамоми мавсим аз зардолуи хушкида хӯроки миллӣ бо номи ношхоҳпа, яъне атола бо зардолу омода мекунанд. Гӯё он давои беҳтарин барои бемории зуком аст. Намудои зардолу инҷа бисёрин. Зардолуи маъмурӣ мегӯем мо инро, зардолуи аъзама ширин. Ҳамин хел зардолуҳои ширин. Хай бо зардолуҳои турш аст, талх аст. Дона ки вая мегиранд, равғанаша чӣ мекунанд, ваям дору аст. Агар дарун дард кунад, ягон касалӣ шавад, вая менӯшанду ҳамон касалӣ чӣ мешавад, бартараф мешавад. Дар баробари хӯроки ношхӯрпа ба қавли бонувон беш аз 40 навъи дигари таоми миллӣ дар рӯстоҳои минтақа вуҷуд доранд, ба монанди оши боқило, ширфатиру ширкаду, чанд навъи умоч, қурутоб, ширӯған, хихзани алвои сафед, ширбат, далда, боч ва ғайра миёни мардум маъмуланд. Серию пурӣ мо аз ҷаноб олӣ муҳтарам президенти худ бисёр миннатдор ҳастем, чунки вай барои мо нафақахӯронам бисёр ғамхӯрӣ мекунад. Нафақаи мо баланд шудааст. Баъд мо мана моя ба назар мегираду мо хеле миннатдорем. Чой ки ҷӯшид, мазааш мебарод, каме меҷӯшад. Вай мазааш баромад, баъд чормағза мепартоӣ. Чормағз қатъи каме дигар ҷӯшид ва маза чормағза мебароду баъд вай шир меандозем. Яке аз таомҳои субҳгоҳии мардуми Бадахшон ширчой бо чормағз аст. Бо холаи Анордона субҳи барвақт ҳангоми ширчойпазӣ ҳамсӯҳбат шудем. Ба гуфти ӯ, истеъмоли ширчой ба табу завқи ҳар кас вобаста аст. Тарзу омода кардани он дар ҳар минтақаи Бадахшон усули худро дораду бо истеъмоли он бештар калонсолон майл доранд. Ин дона ки чормағз барои бомаза шудан равғанаш мебарод. Шир қатъи об об чой сиё қатъи ҷӯшад, мазааш мебарод. Болош ҳама равған мешавад. Чӣ хеле ки равған дар чой меандоза, хеле дигар ҳамин дона ки зардолу равғанаш мебарод, дигар меҷӯшад. Ширчой ҳар хел аст. Ширчой аст ки каме шир меандозаю рангаш фақат мебарод, вай маза надорад. Ширчой аст ки шир қатъ фақат. Ширчой аст ки қаймоқ қатъ агар вай чӣ мекунӣ, вай боз бозам нақстар аст. Меҷӯшад, баъд намак меандозем. Намак те, намак. Баъд қошуқ қатӣ мегирем. Ҳамааш ҷӯшид, тайёр барои хӯрдан тайёр. Чун дар бештари хонаҳои бадахшонӣ будани асбобҳои мусиқӣ, бахусус рубоб, анъанаи хоси ҳар хонавода аст. Ҳунари навозандагиро аз рубоби бадахшонӣ оғоз намуда, ба тадриҷ ба навохтани дигар асбобҳои мусиқӣ мепардозанд, ки имрӯз бо малакаю маҳорати хос дар сурудхонии ҳар яке онҳо моҳирона истифода мебаранд. Аз дуриҳои дур ҳамрадифи насими сабуки кӯҳсорон овозе ба гӯш мерасид. گوشه کن جان گوشه کن، مرد جهان را گوشه کن. گر تو هستی آدمی پیر مغان را گوشه کن. گر تو هستی آدمی پیر مغان را گوشه کن. از بدن دایم ازر کن، عاقل را گوشه کن. از بدن دایم ازر کن، عاقل را گوشه کن. لفظ هر یک خلق دانو هر زبان را گوشه کن. لفظ هر یک خلق دانو هر زبان را گوشه کن. دوست نانی نام بده، دوست جان را گوش کن. دوست نانی نام بده، دوست جان را گوش کن. ورمت مادر نما گواربان را گوش کن. ورمت مادر نما گواربان را گوش کن. از پدر چون پاسبانی پاسبان را گوش کن. از پدر چون پاسبانی پاسبان را گوش کن. بر لب چشمه بشین و بلبل را گوش کن. بر لب چشمه بشین و بلبل را گوش کن. لفظ شیرین گر بخواهی کودکان را گوش کن. لفظ شیرین گر بخواهی کودکان را گوش کن. قصه پیرک شنو و قصه خوان را گوش کن. قصه پیرک شنو قصه خوان را گوش کن. Аҷобати сафар боз дар он буд, ки роҳи кӯҳӣ хеле зиёд буд. Муҳимтарину ҷолибтарин мушоҳида ин ба чашм расидани сайёҳони хориҷӣ буд, ки яке дучархасавор пеш мерафту гурӯҳи саргарми тамошои ёдгориҳои таърихӣ ва мавзеъҳои дилнишини ин диёр буданд. Ба қавли бобои Ғулом Низоров, имсол ташрифи сайёҳон ба минтақа аз солҳои қаблӣ дида бештар ба мушоҳида расид. Мегӯяд, соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ба сокинон фоидаи маънавӣ ва иқтисодӣ овард. سیاها می بیایند، انا می بینند زندگی مردم ما را، خی حرمت احترام اونا را میکنند. من می بیایند سیاها، خی طرفایش کاشممون چه داماد خب میروند، خی سیل میکنند، میفهمند چه خیل مردم ما زندگی میکند، چه خیل رفت آمد دارند، چه خیل حرمت میکنند. انا با همه منها اونو صرفه می روند. Бо ташаббуси Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардид ва мардуми сарзамини Рӯшонзаминам аз ин маърака дар канор намонданд, ҳунару ҳунармандиро рушд доданд ва чандин нафар сайёҳон аз ин макон дидан намуданд. Бисёр ҷойҳои таърихӣ дар Рӯшонзамин ҳастанд. Яке аз онҳое ки мо дар ин маскун гирифтем имрӯз ва думин ин ноҳияи Рӯшон ҷиҳати сайёҳӣ водии Бартанг аст, ки яке аз ҷойҳои хушзебо ҳастанд ва дар водии Бартанг яке аз кӯлҳои калонтарине ки сарез онро ном мебаранд, сайёҳон аз он ҷо дида намуданд. Басхотун Хушмаҳмад ва 80 сол дораду ҳанӯз ҳам тоқӣ медӯзад. Ҳунарҳои омӯхташ дар зиндагӣ дастёру ёрирасонаш гардидаанд. Одатан мардуми деҳ бештар ба кишту кор рӯ меоранд. Холаи Басхотун дасту вақташ ба кори саҳро ҳам мерасаду ба гулдӯзиву тоқидӯзӣ ҳам. Маҳсули дастонашро мефурӯшад ва бо маблағи он ба хонадони худ мадад мерасонад. Ин тоқиҳо албатта аз замонҳои хеле пеш ҳам вуҷуд доштанд. Ман ин ҳунарро аз апам ёд гирифтам. Лекин вақтое ки ҳамон давраҳо апам медӯхт, ман албатта он қадар ба вай унс нагирифта будам. Оҳиста оҳиста ин чиз акнун оммавӣ шуд, талабот ба ин тӯпиҳо хеле зиёд шуданд. Барои ҳамин Ман ҳам сар кардам. Сар кардаму аввал албатта кор мушкил буд. Натавонистам. Оҳиста оҳиста хай маҷбур шудам. Маҷбур кардам худро ва оқибат оқибат ана инро ёд гирифтам. Ин тӯпиҳо се хел мешаванд. Якешон ана шаш пара доранд, якешон чор пара. Ин боз ана мегӯянд ки маъқул барои мо. Албатта ҳозир ман набираамро ёд дода истодам, келинам медӯзад, чунки акнун синни соли ман рафт. Баъд аз он ба ман мерос гузошт. Ман боз ба келинам ва ба набирачаам ёд медиҳам ва ба ӯ мерос мегузорам. Умраш ба 80 расида бошад ҳам, то ҳанӯз аз ҳунармандӣ дил канданӣ нест. Айни ҳол ӯ барои арӯсон ва дигар муштариён тоқӣ омода менамояд. Дар суҳбат маълум гардид, ки ба духтани тоқие машғул асту дар зудтарин фурсат бояд онро омода кунад. Хеле хурсандам албатта аз давлати пуршараф худамон, аз президенти худамон, ки ба ҳамин чизо, ҳамон мероси гузаштагони худамонро акнун ба ин акнун имконият доданд, ки мо инҳоро эҳё кунему ба дигарҳо ёд диҳем, то ки фаромӯш аз хотир фаромӯш нагарданд инҳо. Акнун кор мушкилам бошад, ки боз натиҷабахш аст. Барои зиндагӣ ҳам дуруст ба як марҳала охир одама мерасонад. Баъд ана шерӯза мебофем. Баъд аз он ин шерӯзҳоя ана ба ҳамин матоъ акнун чӣ мекунем, медӯзему албатта дарунаш ба акнун матои ҷинс агар бошад бо беҳтар, чунки ҷинс акнун инҳоро тарангак нигоҳ медорад. Дигар хел агар бошад, боз ғафзтар матоъ дарунаш мешавад, боз бадтар мумкин чӣ мешавад. Бонуи дигар Амонбегим бофандаи чирадастест, ки маҳсули муинаи зебояш ба мисли ҷӯроб, жемпиру шол серхаридоранд. Вақтҳои охир бархе аз бонувон тарки ресандагӣ мекунанд ва дар тайёр намудани маҳсулоти дастӣ аз риштаи синтетикӣ воридотӣ истифода мебаранд. Ман худатон мебинед, ки дар ба намоиш гузоштан ҳамаи намуди ҷӯробҳои помирӣ, ки онҳо асосан аз пашми гӯсфанд тайёр карда мешаванд. Ва ин дар дасти ман ҳамин ҷӯробҳои помирӣ ҳастанд, ки онҳо тоза аз пашми гӯсфанд тайёр карда шуданд ва барои саломатии одам бисёр аҳамияти калон доранд. Ва ин намуди ҷӯробҳо асосан ҷӯробҳои рӯшонӣ мебошанд. Мана ин ҷӯробҳое ҳастанд, ки инҳо ҷӯробҳои мардуми бартанг асосан ҳастанд ва бо занони мо бо ҳунарҳои худ ҷузвдунҳоро вай мекунанд, тайёр мекунанд аз пашми гӯсфанд. Ҳархела ҷузвдунҳо барои духтарҳо инҳоро тайёр мекунанд. Ранги ҷилодори чашмфиреб асту дер намепояд, вале баҳои асосиро харидор ба моламон аз рӯи нишонаҳои сифат медиҳад. Моли аз риштаҳои маҳаллӣ тайёршуда гарму бадошт аст ва агар зебо духта шавад, назир надорад, мегӯяд ин ҳунарманд. Хонаводаи Амонбегим Назарова дар деҳот намунавӣ маҳсуб мешаванд. Ин ҳамин ҷӯробҳое ки ҳастанд, инҳо беранг ҳастанд, фақат ҳамин пашми тозаи гӯсфанд ҳаст. Вайҳоро тайёр кардан, рисмона тайёр кардан ва ҷӯробҳоро аз ин рисмон, аз ин пашм тайёр кардагӣ ҳастанд вайҳо. Харидорони албатта ҷӯробҳои тозаи пашмин нисбатан ба нисбати ҳамин ҷӯробҳои рангае, ки вайҳо рештаашон вай сунӣ мебошанд, нисбатан зиёдтар ҳастанд ва нархи инҳо ҳам қиматтар аст. Бештар сайёҳон таваҷҷӯҳ мекунанд барои харидани мана ин хел ҷӯробҳо. Агар Амонбегӣ мардуми маҳалро бо ҷӯробҳо ва дигар маҳсулоти бофандагӣ таъмин мекунад, бонуи дигар, ки худро Зулфия муаррифӣ кард, ба ҳунари муҳрабофӣ ва кокулсозӣ машғул асту маҳсули дастранҷи ӯро бештар наварусон харидорӣ мекунанд. Иқдоми неки Пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, боз он ҳунарҳои аҷдодони моро аз нав эҳё кунем, зеро ки он ҳунарҳои аз байн аллакай рафтан ва мо тавонистем дар ин сол онро аз нав барқарор кунем. Мана чӣ хеле ки дидаед, шоҳиди он гаштед, арӯсони нозанини Рӯшонзамин, ягон арӯс бемӯйбоф ба хонаи домод қадам намемонад ва инчунин боз бо муҳра ҳастанд мӯйбофҳое, ки онҳоро аз риштаи суннӣ ва мӯйбофҳое ҳастанд, ки онро мо бо риштаи пашмин тайёр мекунем. Аз пашми гӯсфанд онҳоро тамом карда, сипас онро дар вақтҳои қадим мо тавонистем онҳоро ин тавр тайёр намоем, зеро риштаи сафеде ки буд, онро ранг кардан тавассути чизҳои табиӣ, яъне аз пӯсти дарахтон ё аз сабзавот, яъне лаблабу, онро ранг мекардем. Ҳозир бошад, дар мағозаҳо риштаҳои суннӣ ҳастанд ва фарқ байни онҳо бисёр фарқияти калон доранд, зеро онҳо ба саломатии инсон хеле фоидаовар ҳастанд. Дар муҳраву кокулҳои тайёрнамудаашон бештар ранги сурху сафед истифода шудааст. Ранги сафед рамзи покизагӣ ва хушбахтӣ аст. Дар онҳо ҳамбастагии инсон бо табиат ва чор унсури он хок, об, оташ ва бод бо шаклҳои гуногун таҷассум ёфтаанд. Бубинед, ки ороишоти либоси миллии бадахшонӣ хеле зебо ва дар айни замон хоксорона асту дар он зарҳалҳо ва рангҳои ҷилудор истифода намешавад, баён медорад ӯ. Арӯс ки хонаи домод ворид мешавад, фақат бо муҳраи сабзу сурх бошад ва дорем мо дигар хел муҳраҳое, ки масалан дар ягон чорабиниҳо, наврӯзӣ ё дигар ҷашнҳо бошад, бо дигар намуд мо метавонем ва истифода барем, аммо арӯс фақат бо ранги сурху сафед. Ягон арӯси бадахшонӣ вориди хонаи домод бе мӯйбофу бе муҳра ва бе тоқии бадахшонӣ вориди хонаи домод намешавад. Ин рамзест, ки ба мо аз аҷдодони мо мерос мондааст. Баъди нисфи рӯзӣ шамоли аҷибе дар ин ноҳия ба вазидан даромад. Касе асрори ин шамоли ногаҳониро гуфта наметавонад ва онро низ чун як неъмати табиат медонанд. Дар фазои ин насими форам занҳои кӯҳансол болои сангҳои ҳаҷман калон, ки дар назди ҳавлии ҳар як бошандаи маҳал ҷойгир аст, тут нарм мекунанд, ки онро тутпест меноманд. Мо тутро чинда, баъд онро дар офтоб хушк мекунем. Баъд аз хушк кардан онро болои чунин сангҳо нарм мекунем. Агар миқдори зиёд бошад, онро ба осиёб мебарем. Мо инро тутпест мегӯем. Тутпест барои гурда давои хуб аст. Тутро ҳамин хел ҳам бисёр истифода мебарем. Имсол тут бисёр шуд. Мо аллакай барои фасли зимистон бо чунин усул захира кардем. Ана ин ҳам тайёр шуд. Тутпестро на танҳо дар мавсими сармо, ҳама вақт онро ҳатто бо ширчой истифода мебарем. Баъзеҳо бо меваи тут, донаи зардолу ва чормағз илова мекунанд, ки ин боз фоидабахштар аст. Мо низ бо ин чормағз омехта кардем. Ҳозир зиндагӣ хело хуб ҳаст, ҳама чиз дорем. Аз ҳисоби меваю сабзавот худро таъмин мекунем. Як қисмро барои худ захира мекунем, қисми дигарро мефурӯшем. Тамоми гиёҳҳои мо шифобахшанд. Мо ҳамеша онҳоро ҷамъоварӣ мекунем. Он давраҳо худамон аз талу теппаҳо гиёҳҳоро оварда хушк мекардем ва барои доруворӣ истифода мебурдем, ки то ҳоло касал намешавем. Ҳоло ҳам одамони кӯҳансол таваҷҷӯҳи бештар доранд ба истеъмол ва ҷамъоварии гулу гиёҳҳои шифобахш. Ҷавонон бошанд, кам аҳамият медиҳанд. Чунин сангҳои калон дар пеши хонаҳои ҳамаи мо ҳаст ва тутро бо кӯмаки якдигар нарм мекунем. Як рӯз аз ман, рӯзи дигар аз ҳамсоя, ҳамин хел ба ҳамдигар кӯмак мекунем. Ба ғайр аз ин кор боз ҷуроб мебофем, ришта мересем. Барои зиндагӣ ҳама корро мекунем. Медузему, мебофему, савдо мекунему, меҳнат мекунем. Бемеҳнат зиндагӣ пеш намеравад. Меҳнат кардан дар кор. Сокинони ин минтақа ёдгориҳои таърихиро чун дороии табиии минтақа, сарвати беназир медонанд ва дар ҳифзи он дар баробари давлат худро ғамхору масъул мешуморанд. Подоши чунин амали нек имрӯзҳо дар он аст, ки сайёҳон сол то сол бештар аз ин мавзеъҳои ҷолиб дидан мекунанд. Қалъаи Вамар яке аз ёдгориҳои таърихии ноҳияи Рӯшон асту бештари меҳмонон аз ин ҷо дидан мекунанд. Оид ба сохтмони он ақидаҳои мухталифи даҳонӣ мавҷуд аст. Тибқи иттилои бархе аз пирони Рӯшонзамин, қалъаи Вамар дар қарни 11 сохта шудааст ва ривояте аст, ки бунёди қалъаро ба шоҳи Рӯшон ду тан ориф, Шоҳтолиби Сармаст ва Саид Ҷалоли Бухороӣ ҳангоми сафар ба ин манотиқ тавсия додаанд. То даврае ки истилои афғон, Рӯшон ҳокимиятдории худро дошт. Ҳокимиятдории худро дошт ва ҳамин қалъа сарчашмаи ҳокимии мардуми Рӯшон ба ҳисоб мерафт. Соли 1918 дар Рӯшон инқилоби октябр ғалаба кард. Дар Рӯшон ғалаба кард ва мардуми Рӯшон инқилоби октябрро хуш пазируфтанд. Худ баҳори соли 1918 дар Рӯшон як ошӯбе шуд алайҳи ҳокимони қаблӣ, ҳокимони қабл аз инқилобӣ, оное ки ҳокимони Бухоро буданд он давра. Ошӯбе шуд ва на дар ҳамин қалъа ҳокимони Бухоро аз ҳамин қалъа ба мардуми ошӯбшуда тир мекушоданд, вале мардуми ошӯбзада бо белу каланд омаданд. Ин қалъа шояд дар ҷои қадимаи қалъаҳои суғдӣ, ки то замони мо ҳифз нашудааст, сохта шудааст ва охиран дар он шоҳ Фарҳод ҳукмронӣ кардааст. Соли 1843 Сулаймонхони Абдураҳмон баъд аз амакаш Абдулазизхон ҳокими Рӯшону Бартанг таъин мешавад ва қалъаро ба тариқи ҳашар аз нав таъмир мекунад. Майдони умумии ин мавзеъ 1,5 гектар буда, қалъа 3 дарвоза ва 6 тӯбхона дошт. Дар зери чинор ғори чоҳии обдӯз канда буданд, ки ба воситаи он аз лаби дарёи Панҷ пинҳонӣ об мекашониданд. Вомар ин номи қадима аст. Номи қадимаи ориёнӣ аст, ки маънояш во васеъ, марз замин аст. Вомар аст, вомарз аст, вомарз аст, ки ҷои васеъаш аст. Аммо дар адабиёти имрӯзаи ҷаҳон, дар адабиёти илмии русӣ ин бо номи шаҳри қалъаи Вамар ёдрас мешавад. Ёдрас мешавад. Қалъаи Вамар инами қалъаи Вамар аст. Аммо тамоми деҳоти аз деҳаи Шит сар карда то деҳаи Шуҷанд ин тобеияти қалъаи Вамар буд. Ҳамин тариқ қалъаи Вамар дар тӯли солҳо сохта мешавад ва девораҳои он то 10 метр баландӣ ва 3 метр паноҳӣ доштанд. Манораи қалъа то ба 15 метр боло бардошта бо пуррагӣ андова шуд. Устоҳои деворгар барои дар натиҷаи заминларза вайрон нашудани деворҳои қалъа дар мобайни ҳар як 2 метри девор чӯбҳои ғафз ҷойгир карданд, ки ин усул деворҳои қалъаро мустаҳкам нигоҳ медорад. Ин қалъа гӯем агар аз аввал ҷои сулҳу амонии ҳамин мулк буд, ҳамин мемонад ва имрӯзам ҳамин аст. Ва имрӯзам ҳамин аст, ки ҳамин қалъа боиси хушбахтиву Комронии мардуми Рӯшон аст, ки мо мефахрем ба ҳамин қалъа, ки зиндагии осудаҳолонаи мардуми Рӯшон аз ҳамин қалъа сар мешуд. Баъдан ин қалъа дар даврони Шӯравӣ як мақомоти иҷроияи ҳокимияти нави Шӯравӣ буд, ки дар ҳамин қалъа ҳукуматдорони Шӯравӣ ҳукм мекарданд, зиндагиро пеш мебурданд ва хубтар аз ҳама дар ҳамин қалъа бисёре аз фарзандони Бадахшон тарбия ёфтанд. Аз мушоҳидаҳои чандрӯза аз Бадахшони кӯҳсор танҳо як хулоса баровардан мумкин аст: ин гӯшаи зебои Тоҷикистон аллакай чун як минтақаи сайёҳӣ нуфуз пайдо кардааст ва барои ҳар як меҳмони дохиливу хориҷӣ ин мавзеъ барои сайру сайёҳат меарзад, зеро Бадахшон бо осмонбӯс будани қуллаҳои худ ин худ аллакай сайри ҷаҳон аст.